أحب الوفاء بشتى الصور. أحب الوفي الأمين أغر. فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. чӣ хеле ки дар видеои пештара гуфтагӣ будам, як чизи муҳим заказ кардам барои кухнӣ. чанд кас навист ки манту пазак ҳам хеле чизо навистагӣ будан. неки манту пазак набуд, нами стул буд ки барои кухнӣ ма заказ кардам. стули хазаин айсоиби хона беҳад майда ки гӯем мада маъқул набуд. барои худмона гуфтум гирем, серано иншоалло ки ба наздики хонамон мешава, хонаи худмонда бурда гӯем истифода мебарем. барои худмонам дар кор мешава. гӯем инам хеле хушрӯ упаковка кардагиай, бо горд тумена навистагиай, бинед ки вай нашава, путид нашава гуфта. инам хеле духтаро даровардем мо ҳамаша. ози ҳама инакс кочуша канда ва ёша хафакоша гирифтан дар кораку беҳад сахт упаковка кардагӣ ки ягом ҷош ягом чи нашава, ягом ҷош нахароша. инам хеле шашта стули мешиштагӣ, не столуш не чизе ки да тагшай и дополнительно мекушодагӣ вайшай гӯем тахтае ки бо калонтар мешава. ози як шастай бо ина мобайнаш ҳуй мешава, ҳуйш мекунӣ 2 мешава, 2 метра дарозиш. ози ҳамаша распаковка карда шумода баъд хушрӯ карда нишон метиҳем иншоалло. чӣ мебинӣ одир? инам хеле кӯдако хурсандӣ дорам. маленький бачаам хеле хурсанд шуда дар болош ис мебуроя, ус мебуроя. хайрат ки ина поёниш клёнка дошта. ҳозир ҳама ваяшо мекушам клёнкае ки дар болои чихоле ҳамон иста барои ҷазир нашдан, барои то ягон чихол нахарам ҷазир мешава гуфта намекушомша. дӯстони азиз, инам хеле стула сабират кардем, мо ҳамаша хушрӯ ҷобаҷо кардем гӯем чизоша. ибо да дурнуш вай дора дополнительно мекушоиша гӯем дарозиш 2 метрай. ҳози даиҷа як шастай ози маҳкамай. ма дертар мекушомтон нишонтон метиём. ам хеле шашта стул дора гӯем рисункои гӯем стулош ҳардаш весарчи ҳар хел стулои дига буд гӯем метонисти ки вибират кунида дига хел стулои ки тканови нами ҷош гӯем ткановиян нами пуштош инаи поёнаш ҳамаш гӯем ҳар хел материалои фасонка кардагӣ. ростига мада нафурид. барое ки кӯдакои ма майда чизи гӯем латтагӣ чизе ки гӯем ткановия мада намешава. кӯдако бисёр меқапан, ҷазир мекунанд, серано чихолам гириваям кунӣ мада маъқул неста. мехоҳам ҳамин тахта имина ҳамин тахташ фасон боша тамом. ягон чикати маҳкамаш накунам ваяш накунам. инаи стулоша дар болош ва клёнка дора. маълуме ба фикрам ки ялақаз дора клёнка ҳаи дар болош. ина медонам ки чанқа местай барои ёроли ман чихоли хеле фасон заказ мекунам. имина сидушки барои болои мин вай болои нами ҷои мештагиш тамом иҷоша ягом чи намекунам. ҳам хеле иста ягом хел латтав ягом хел чихол намекашам хеле сплашной ҳам хел мада маъқулай. имина ҳам хелеша заказ кардам ки ҳам хел иста. медонам ки ҳоли саволо бисёр мешава ки айгиҷо заказ карден, чанд сум заказ карден. барои ҳамин айдуб набаромада ҳамин ҷама шумода гӯем ки айкиҷо заказ кардам май стула да ёдтон боша пасудаи омеҳ заказ кардаги будам. ай ҳамон одам ҳамин стула ай ҳамон одам заказ кардам.
нархи стол стул комплект ҳамаш 40,000 қати дастафкаш 50,000 мара оварда то хона ина оварда расондан гӯем. Агар шумо ҳам хоҳиши заказ кардан дошта бошен метавонед ки мада нависен. Ман мегӯям шумо гӯем равон мекунанд. Ба ҳама шаҳрҳои Россия доставка доранд. кадомида маъқул боша марҳамат, кадоме ки хоҳишманд боша метавонед заказ кунед, ба шуморам роӣ мекунем. Инам хеле дӯстони азиз 6 гӯем стули мештагӣ дора. Сеташ ва сета инеҷош бо вай дора. қуба нигинач хали дора, қуба дора. Қубои калони хушрӯ ҳар як кадомашта айда тараф дора. Инам хеле дӯстони азиз, рости гап ман бисёр фикр кардам курпача гирам, национальный столик гирам ё ки стол гирам як бора калонтарша. Метавонам ки дополнительно бо ду тай дига ам хеле стол заказ кунам, стули мештагӣ. Инаи тарафдаву вай тарафшта гӯем, ду тарафи гӯем вайшта. Ё ки ягон хеле простой столам боша мешава барои ки яке меҳмон бисёртар биёя. Бисёрида гӯем меҳмонӣ мешинам ҳама каса. Барои чи ман курпача нагирифтам, барое ки кӯдакои майда курпача серано бо ҷогир мешава. Стол ҳама вақт дар кора барои кухнӣ. Ҳар рӯза худат там гӯем худат чой мехӯрӣ мешинӣ. Меҳмонам биёя бо калонаш мекунӣ гӯем меҳмонот мешинанд. хулосаи гап ки мада ҳамин фикр кардам омадам да ҳамин хулосае ки мада стол маъқулай. лучи ҳамин стол агар хай тоҷикистон боша меҳмонхонат адел набоша национальный столик гириву пастаканку хе мешинан курпачакативу ба столи хеле камакак хеле гӯем вайш баланди бад нестай. Онам хеле хушрӯая ака да иҷа намешава. Курпачаам тез ҷазир мешава ва ёда чихол куну. хулоса гап ки заморочкаш бисёр аве. Шин. Ози майра да кухни намондам барои чи? Барои ки да кухни ҳоли халдене ки пешина истодагӣ дута халдене ки кухни беҳад гӯем ҷогирай. Ози халдене ки гиран як тарафшта баъд ёра мемонам стула озираша дар амин як тарафи гӯем зал мондагишонам. Ози ма мобайнша мекушам нишонтон метием духтаро ки мобайнаш чихелай чихе ҳуй меша гӯем чихел осонакай. Ам як тарафш мекаши кушода меша оз ма штатив тамонам телефона. Malum аса да видео. Инам хеле духтаро кушода меша. Фикрам ки маълум буд кушодам. Инам хеле дарозиш душид кушодамша. Штативта мондагиам. Дарозиш 2 метр шид ози. И ҳозир барои гӯем мода калони бадай барои оиламо. Барои ҳамин ман маҳкамаш мекунам. Кайки меҳмон файрод кунем инами ида во чихела бисёр ошнои шавҳар мебиёянд. Лучи ҳамин стул боша марда куда нағзай мешинанам мақсад аз бума сабират када ҷош тамонам аку осторожно. Маҳкамш мекунем бо. Ё хай хидма. Даблош монда барои хушрӯбӣ. И ҷои бозӣ нодир шудаги озӣ. Бошинчаоша бозӣ мекунанд. Инам хеле дӯстони азиз, нами рисункош.
خلاصه گپ دوستانی عزیز فکراتون رو نویسین همین стол стул شما دا معقوله یا کورپا کورپاچه خیلی به هر حال کورپا کورپاچه удоб میآید برای تازه و آزاده ایستادنش ما стол стула نیاز میبینیم که گویم چیرکین شوارم یک تازهش پاک گویم میشه کشه تازه میشه بخش رو نادی روسرا بچم با گویم دلشی استفادهش بردن میگیری گویم در زندگی کورپا کورپاچه هم یکی временیه کورپا کورپاچه جزیر میشه و میکنی میدوزی با همین شستن ایسوسش اگر هم که یک سال بعد یک نیم سال بعد 2 سال بعد ابنویر کنی کورپا کورپاچه برای که هم پختش پس میشه و هم کهنه میشه و میخیلی این стол стул تخته که هسته هیچ نمیشه و خلیقانه بینن چوکا دیسته هیچی نمیشه گویم ده همین چند عمر میبینه خش رو نگاه بینش کنی در همینجا ویدیوی رو به انجام میرسونم دوستانی عزیز رحمت که با ما هستین ویدیوی ما تماشا میکنین تا ویدیوی آینده دوستانی عزیز فکراتون در تای کامنتر نویسین با شما چی معقوله بسیارتر стол стул یا که کورپا کورپاچه حتما همه کامنتر رو میخونم فکراتون رو نویسین تا ویدیوی آینده دوستانی عزیز خدا یار و مددگارتون